Opel Karavanji соли барориш 2008 мошин вагонли мебошад. намуди берунаи мошин. یعنی намуд аз қафои мошин. дӯстон ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег. ниёзи мефаҳмед. аккумулятори ҷудо кунда мондаги хусусия. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. ин шторкаҳои қафо. ҳолаташ хуб. мотор 1.6 инжектора, инжектор. сӯзишвориш бензин. расход чӣ қадар бензин ки? вагонни асосен расходаш номаълум. ин ҳолати мотори мошин. аккумулятораш ҳам маълум. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 304 99 23 92 978 26 00. Opel Astra G соли барориш 99. یعنی намуди берунаи мошин. дӯстон комплектация сотка мебошад. یعنی намуд аз қафои мошин. یعنی қафошанда зарни камери ҳам дорад. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, инҷа монитор дорад, пробег 334,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4 бисосиям. ин ҳолати мотори мошин. расход чӣ қадар? расходаш 7-8 литр 100 километр мест. бензин киди. газ киди чи? 10 та газ чӣ қадар мегардад? 10 та газ ба короче 30 та газ ба ми 300 қариб 400 километр мегардад. 30 та газ ба 400 километр бисосиям. ин ҳолати мотори мошин дӯстон. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 992 07 51. Opel Karavanji соли барориш 98 дӯстон. ин элегансаш. ин намуд аз қафои мошин. қафошанда боз задни камери ҳам дорад. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 382,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. ин шторкаҳои қафош дӯстон. ин балонашам ҳолаташ хуб. мотор 1.6 Экотек сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар газ киди? расходаш 10 та газки 75-80 километр мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин.
нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 836 88 00. Opel Astra G соли барориш 2000 дӯстон. Мани намуди бернаи мошин мотора шекшодагӣ будааст. Амра мотора сар мекунем дӯстон. Мотора 6 сӯзишвориш газ бензин. Расход чӣ керак о? Расходаш 10 та газги 100 та изофа мегардад. Асосиан ҳуҷҷатош 1 солина дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Мани намуди бернаи мошин. داخل سالن دو الکتروپاکت коробкаш автомат اینجا سی دی پلیر دارد пробегаш 279,000 کیلومتر пробег кондиционер کار میکند نیکو кондиционерош کار میکند دوستان یعنی حالت سالن کفای ماشین нархи мошин 47,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19. Opel Astra G соли барориш 98. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатош 1 солина дӯстон. Мошин ҳолаташ бисёр хуб. ҳозир соҳибашон ки суҳбат кардем, гуфтанд ки хадавой ҳамаш гарантияш ки хадавояш чахт кишидагӣ савай кунад. یعنی نمود از کفای ماشین دوستان و اینجا زدنی کامیره هم شناندگی از این داخلی سالن برای شما معلومات میدیم. داخلی سالن دو الکتروپاکت коробкаш механике магнитофон дорад пробег 188,000 километр пробег. این حالت سالن ماشین кондиционер کار میکند кондиционера کار میکند кондиционерош کار میکند دوستان کپاس چک شده این حالت سالن کفای ماشین حالتش خوب мотор 1.6 прасой сӯзишвориш газ бензин расход чиқадар газ киди расход 50 сомон ки 98 та 95 мешад 10 та газ киди расходаш 10 та газ киди 95-98 километр гаштобсиг мидиҳанд дӯстон. чашкаҳои пешош ҳолати мотор чашкаҳош тохтагӣ задагӣ не дӯстон. нархи мошин 41,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 893 97 08.